Салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Дастаи Милани Италия метавонад Левандовскиро ба сафи худ шомил кунад. Агар Левандовски каме иштиҳои молиявии худро камтар кунад, шонси хуби тақвияти дастаи итолиёвиро дорад. Нархи футболбоз феълан баланд нест ва Барса бо 20 миллион евро розӣ аст ки ӯро раҳо кунад. Милан ин маблағро дорад ва диққат ба трансфер низ зиёд мешавад. Ҳарчанд Милан дастаи дӯстдоштаи расонаҳо аст, вале бо омадани Левандовски ин диққат бештар шуда метавонад. Барои ҳамлагари полшагӣ низ варианти хуб маҳсуб мешавад. Якум ин ки дар Италия солхӯрдаҳоро дӯст доранд ва 35 сол доштани Роберт нақше нахоҳад бозид. Дуюм бошад евроҷомҳо ва рақобат дар қаҳрамонӣ дар Италия. Ана сеюм нақши ҳамлагари асосӣ ва лидерро дар даста гирифтани Левандовски. Аммо чӣ хеле ки қайд кардем, Роберт бояд аз баҳри маоши баланд гузарад. Ба ақидаи шумо бозӣ дар Аврупо барои Левандовски хуб аст ё ин ки беҳтараш ба Саудӣ ё MLS равад? Ҳатман фикратонро дар ин бобат дар зери навор қайд кунед. Мо бошад мегузарем ба хабарҳои дигар. Испания бо Ямалаш Фаронсаро бо Мбаппе аз садди роҳаш бардошт ва аввалин иштирокчии финали Евро 2024 шуд. Шоми имрӯз иштирокчии дуюми финал аз миёни мунтахабҳои Англия ва Нидерланд маълум мешавад. Ба назари шумо фаворит дар ин бозӣ кадом мунтахаб аст? Тамошои бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшовканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. Силкаи зарури дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Серияи бебохт ба охир расид. Мунтахаби Фаронса дар полфинали Евро 2024 мувоҷиҳаи шикаст гардид. Ин серияи дарозтарини даста бидуни бохт ба ҳисоб мерафт. Ростӣ ин аввалин бозии фаронсавиҳо буд ки тамошояш ҷолиб намуд. Онҳо каму беш муқобили Австрия бозии устувор нишон дода буданду халос. Муқобили Испания бошад 3 гол аллакай дар дақиқаи 25 мо дидем. Бозие ки гӯё аз дигар турнир бошад. Фаронсавиҳо ниҳоятан дар рафти бозӣ ба голзанӣ даст ёфтанд ки бо тофти Мбаппе амалӣ гардид, аммо дар натиҷа шикаст хӯрданд. Акнун дешам метавонад ки ба задани зарба дигар иҷозат надиҳад. Ҳисобро Ямал баробар намуд. Голи ӯ бешубҳа беҳтарин голи Евро бояд дониста шавад. Нигаред, реаксияи Педри онро шарҳ медиҳад. Тобиши олии тӯб ва бо расиш ба чӯби дарвоза гол задани бозингари ҳанӯз 16 сола. Ин гол ҳикояи паси парда низ дорад, чун пеш аз бозӣ Андре Равио санг ба ҳавлии Ямал партофта буд. Ямал бошад дар историяи инстаграмаш бо стили худаш посух дод. Оқибат голро медонед аз назди ки зад? Албатта ки Рабио. Баъди бозӣ Ямал ишора низ намуд ки гап бошад ана акнун занед. ҷавоби олӣ аз ҷониби ӯ. Ин таланти ҷавони Барселона на танҳо бо голу ассист ё дриблинг худро нишон дод, балки дар ҳимоя низ қавӣ меистад. Барои рабудани тӯб аз рақибон кӯмак мекард ки бозиашро боз ҳам зеботар намуд. Шумо бозии ӯро тамошо кардед? Чӣ хел маъқул шуд? Тиаго Алкантара бутсиҳояшро овезон монда тарки футбол намуд. Омилҳои ин қарори Тиаго зиёданд аз қабили ҷароҳатҳо, вале ӯ қаблан ишора низ намуда буд ки футболи муосирро дӯст намедорад. Ба ақидаи ӯ бозии имрӯза суръати баланд касб кардааст то қувваи бештари физикиро талаб мекунад. Нақши бозингари рақами 10 ки Алкантара дӯст медошт аз бозӣ берун шудаасту сеҳркорӣ дар рақобатҳо дида намешавад. Аз як ҷиҳат Тиаго дуруст мегӯяд ва ӯро дигар легендаҳо низ дастгирӣ мекунад. Собиқан дастаи Тиаго Филип Лам низ ба физикаи бозингарони имрӯза ишораи махсус намуда буд. Акнун ба навиштаи Диарио Спорт Дитер Фликт аз Тиаго даъват кардааст ки ёвараш дар Барселона шавад. Тиаго ба пешниҳод қариб розӣ аст ва аллакай дар Каталония қарор дорад. Муносибат байни Фликт ва Тиаго хуб аст ва ӯро барои мутобиқшавӣ дар Барселона варианти хуб медонанд. Алкантара дар Барселона бозӣ карда буд. Стили Фликт бошад ба ҳама маълум. Ханси ба физика такя мекунад то дар фишор низ бозингарон тобовар шаванд. Ана Тиаго чӣ нақшро мегирад? Вақт ба мон нишон хоҳад дод. Ба ҳамин тамом дӯстон, обуна шуда лайк зери навор гузоштанро фаромӯш насозед. То наворҳои баъдӣ тансиҳату хонаобод бошед. Хайр.